Imshab Channel. با اشتها روزی شنبه ساعت 19 شکار کردن ممکن است سوال پیدا می شود و من باشم به سوال شما چون هر وقت یک جواب دارم. در روز شنبه ساعت 19 شما باید یک کاری انجام دهید که این هم پیوستگی دارد با خوراک و پیش از همه خوراک شما با اشتها باشد. امروز من نمیگم که شما باید خوراک پزید در این وقت، زیرا یک نفری است که برای همه ما نشان میدهد که یک نوع خوراک رو چگونه آماده کردن ممکن است. این از برنامه با اشتها. نامناسب من بوریس عثمانов. امروز در مهمانی ما سراینده شناخته شهرتیار نفری واقعا همسایه بی‌استعداد دخترک زیبا که در ژانر اپرا و همزمان در ژانر استرادی در جمهوری تاجیکستان مشهور است. خوجسته میرزاولی. من تو رو خوش آمدید میگم. تشکر زیاد. саломи худро ба кулли бинандагони телевизиони Пойтахт HD мерасонам. беҳтарин бинандагони муҳим Пойтахт HD. бале, ин ҳам нуқтаи муҳим аст, зеро телевизиони Пойтахт тақрибан 2 ҳафта мешавад ки бо шакли HD ҳамаи барномаашро пахш мекунад ва аввал хусус барномаи бо иштиҳо низ бо сифати HD бари шумо пешниҳод мекунад. акнун ҳар яке мо зеботар мешавем, хубтар мешавем ва бозам фикр мекунам ки барномаҳо рангорангу зеботар мегарданд. бале, чунон ки имсол соли ҷавонон аст, дар Тоҷикистони бузурги мо пешрави зиёд аст. дар ҳақиқатам оиди шаҳр чӣ мегӯӣ? шаҳр чӣ гуна аст? шаҳр беҳтарин аст. барномаи мо ном дорад бо иштиҳо ва имрӯз барои мо ту чӣ гуна хӯроки бо иштиҳоро омода мекунӣ? ман мехостам имрӯз барои шумо пастаи италиявиро тайёр кунам. ба забони худамон макарон палови италиявӣ. бале, гратсе. чунон ки дар вақти таҳсил дар он ҷо якчанд маротиба эксперимент кардам. эксперимент кардӣ? бале. ҳамагон зинда, ҳама соҳу саломат. бале. ин беҳтарин. номи хӯрок чист? хӯроки имрӯзаи мо ном дорад пастаи италиявӣ ба номи примавера. примавера, беҳтарин. чунон ки гуфтам якчанд бор тайёр кардам ва имрӯз ҳам имрӯз ҳаракат мекунед ки барои мо тайёр кунед. бале. беҳтарин. мо имрӯз омода мекунем, бори дигар қайд мекунам, пастаи итолиёвии примавераро. барои омода кардани пастаи итолиёвии примавера барои мо чӣ лозим аст? ба мо лозим аст помидор. хуш, помидор. чанд дона помидор? 4 дона помидор. чӣ хеле ки мебиёд 1 дона пиёз. ман 1 дона пиёзро дида фикр мекунам ки дар давраи донишҷӯят вақте ки стипендия кам аст камтар, баъдан 1 дона пиёз, 2 та помидор. шояд аз ин помидору мо 3 таашро истифода барем. бале. ин баъдан бо қаламфури булғорӣ истифода мебарем. бале. сирко. беҳтарин. сабзавот ва гӯшти мурғ, равған. гӯшти мурғ, равған тамом. чунон ки мебинем маҳсулот зиёд истифода бурда намешавад ва ҳамчунон болаззат аст. болаззат аст. мо инро дар охир болаззат дар ин ҷо намегӯем, дар ин ҷо мегӯем ки бо иштиҳо аст. бо иштиҳо, зеро ки ман фикр мекунам вазифаи асосии ту дар ин барнома омода кардани хӯроки бо иштиҳо. омода ҳастанд, фикр мекунам тамошобинони мо низ ва мо оғоз мекунем аз чӣ? мо оғоз мекунем, аввал мо пиёзро реза мекунем. пиёзро реза мекунед шумо? бале. умуман дар итолиё таҳсил кардӣ, зиёда масалан кор дар ин ҷо аст. чанд сол таҳсил кардӣ дар итолиё? каме зиёдтар аз 1 сол. каме зиёдтар аз 1 сол. бале. дар кадом шаҳр буд таҳсил? таҳсили ман дар шаҳри Милан буд. консерваторияи Милан аст, хато накунам, бале? бале, консерваторияи Милан бо номи Унитре Милано. ба дигар шаҳрҳояшам сафар кардам. давлати пур аз фарҳанг, пур аз таърихи қадима. масалан барои ту аз ҳама хислатҳои хуби шаҳрвандони итолиё кадомаш писанд омад? масалан ман медонам ки хӯрокҳои зур дорад, питсо дар он ҷо бомазза. боз чӣ? чӣ гуна хислат доранд итолиёвиё? ту зиндагӣ кардаи ту дар даруни аламон дег меҷӯшидӣ. чӣ хел гӯям, назари онҳо нисбати фарҳанг, нисбати мусиқии классикӣ хело баланд аст. бале. хело дӯст медоранд ба ҳар хел намоишгоҳҳои рассомои машҳур. бале. дар он ҷо пешакӣ аз як спектакл як 3-4 моҳ пеш тамоми чиптаҳоро харидорӣ мекунанд ва хело қин аст. қин аст дастрас кардани чипта. мехостам ки зиёдтар ҷавонон нисбати ин жанрҳои классикӣ назар кунанд. зиёдтар ташриф биёранд ба театри опера ва балет. ман медони худ ҷозир чӣ мегӯям барои ту? ман мегӯям ки
molto gustoso. این معنی رو داره که من بینیات گرسنه‌ام برای تو باید تیزتر خوراک پذیری. خب پیاز رو ریزه کردیم اکنون شروع میکنیم با توزه کردنیم. قلمفوری بلغاری. بله. عموما اویدی انتخاب نمودنی ژانری اپرا در حیاتی تو کمی حرف میزدی. چی سبب شد یا اینکه کی سبب شد یا اینکه یگان خواهشی شخصی خودت بود این چیز؟ این سوال رو به من خیلی زیاد دادند. سبب تو در مکتب موسیقی میخوندی؟ میخوندم بله در بخش اسکریپکا. بهترین. لیکن از من اسکریپکا نواز نبرآمد. در همونجا من در درس خور همه وقت سالیستکا بودم. همه وقت در قطار پیش. بعضی وقت معلمان ایران بودن که برای چی اسکریپکا صدای زنانه میبرورد. بعدا گفتن که یا تو با چی گپ است در اینجا. بعدا معین شد که تو قابلیت داری برای خواندن ترانه در ژانر اپرا. بله. همین سبب شد. همین سبب همین سبب شد من خودم درک کردم. اقرار شده که من نمیتوانم که اسکریپکا نوازم برای این سرود خوانم خوبتر. دوست می‌داشتم سرود سرایی رو. دوست می‌داشتی؟ بله. کی کمیری تو در این جدا است؟ در جدای اپرا سر اول حرف میزنیم بعدا دیگر ژانرهای موسیقی. ماریا کالاس یکی از بهترین فکر میکنم صداهای زنانه دیوای ژانر اپرا است و بعدا صدای اندره بچلی هم به من معقول است. بهترین. ما خود در رفتی برنامه ما در دایره برنامه با اشتیاق تو با طوری خیلی که میگن با اشتیاق یک ترانه مخصوص رو در ژانر اپرا اجرا میکنی. به این نمیشود؟ بله؟ بله. رفتیم. من تو بیا کمک میکنم تو سرود خوانی یک مرتبه. بیا. خوش. نام ترانه چی است؟ این یک رومانسی روسی است. خوش. رومانسی روسی. بله یک 4 مصرع میخوانم. Что с него зеревада, не скрыхнется, один грустный напев в поле слышится. بهترین. بعد از این ترانه تو میدونید حتما کدام ترانه باید صدا دیا. خوجا بگو که منم این چیز بعدا در برنامه دیگر البته برنامه میدونید چی نام دارد چراغ معرفت در اون برنامه حتما این ترانه صدا میده. دیدی من کمک کرده توانسته ایستادم با فکرم. بهترین الکه و بدونم رفته ایستاده است. قبلا لذت برده ایستادم پیش از خوراک پختن. تصور کن خوراک بعد چی میشود. بهترین. اویدیونی که در دیگر ژانرهای موسیقی کمیری تو کی است حرف زنیم. از سرایندگان تاجیک خودمان. سرایندگان تاجیک خودمان. بله. و من نگاهی تو با موسیقی موسیقی حاضره تاجیک. خیلی سرایندگان جوانی با استعداد زیادند. دوستانی من فاطمه مشرب و صدای بهترین سراینده فلکسرا ستاره کرامت‌الله ششمقام خیلی خوب میسراید. بانو نگینه رو دوست میدارم. گروه شمس رو دوست میدارم. گروه شمس رو دوست میداری. هست نفری که تو گویی که من با همین نفر در زندگی خود مانند شدن میخواهم. هست چون این نفر مثلا ایدئالی تو در زندگیت مانند شدن نمیخوام و لیکن امی واینهاوس من خیلی صدای این کس رو دوست میدارم سرودهایش رو دوست میدارم. سفرهای ایجادی بسیار داری تو بله درست؟ ایران نمیرسیم. ایران نمیرسیم. بله. در کدام مملکت ها بودی؟ در زیاد مملکت ها بودم. سال 2013 کنسرت خود رو در شهر برلین آلمان در شهر برلین کنسرت یکه خود رو برگزار. نه یکه نبود و یک کنسرت نیم ساعته بود با تکلیف سفارتخانه تاجیکستان در آلمان. خوش. خیلی با من معقول شد. پسند اومد این کنسرت؟ بله نه دولت دولت من فکر کردم کنسرتت برای خودت پسند اومده است. من تو منقد خود هستی خود رو تنقید میکنی بسیار تنقید راستی گپ لحظه‌ای میشوند که خودم رو گوش میکنم و شرم میدارم در وقتی ترانه اجرا کنی. بله بعدا وقتی که خود رو در آینه نیلگون میبینم. این تو یک موتیواسیون خاص است برای هر یک موسیقیچی به فکرم. بله ممکن. ما خودی حاضر قلمفور بلغاری رو نرگسی کرده ریزه کردیم و خودی حاضر پامیدور رو نیست باید ما نرگسی کرده ریزه کنیم. بله نه کلان نه میده. در یادت است هنرنمایی اولینت؟ اولین هنرنمایی من در وقتی مکتب بود. عموما اگر ژانر اپرا را میاتیم در کدام وقت همه دخترها اپرا خوانده میتونند.
барои чӣ? барое ки дар вақти мактабхонӣ масалан мӯй кашӣ мешавад ягон ҳол дигар мешавад баъдан Не, дар вақти мактаб ман опера намесароидам. Танҳо сурудоеро ки дӯст медоштам гӯш мекардам, онҳоро месароидам. Ва якум консерти ҷиддии ман ин 23 феврали соли 2012 буд бо иштироки раиси ҷумҳурӣ, пешвои миллат. Дар он ҷо ман зинда хонда будам, хело дар ҳаяҷон будам. дар ҳаяҷон будӣ ки ҳунарнамоӣ кардӣ, яъне ки ҳиссиётҳои фаромӯшнашаванда буданд. Бале, бале. Агар дар бораи ҳаяҷон гап занем, якумин ҳаяҷони ман ин соли 2013 буд. Ин ҳам дар консерти ҳукуматӣ Истиқлолият. имрӯзҳо бо чӣ корубор машғул ҳастӣ? Ягон сабти таронаҳои нав, альбоми навро интизор шавем, консертитро интизор шавем? Якчанд сурудои нав тайёр карда истодам барои омадомади Наврӯз. Чунон ки мебинед, мурғро реза карда истодаем. Мурғро реза карда истодаем. бояд ҳаҷмаш тақрибан мана анами қадар бояд бошад. Бале, майда бошад. ин вобастагӣ дорад ба табу завқи нафароне ки хӯрокро омода мекунанд. Масалан, метавонанд ки онҳо калонтар реза кунанд? Метавонанд, вале ман фикр мекунам хубтар аст ки майдатар бошад. дар Итолиё бисёртар кадом хӯрокро истеъмол мекардӣ? Хело дӯстдори питса ҳастам. Питса кадом намудаш? Питсаи маргарита, чунон бо моцарелла тайёр мешавад. хӯроки дӯстдоштаи ту аз анвои хӯрокҳои итолиёвӣ ин питса аст. аз хӯрокҳои миллии мо кадом хӯрок барои ту писанд Хело аст? мантуро дӯст медорам. Чунон ки фаҳмидед, ман чизои хавириро хело дӯст медорам. дӯст медорӣ, вале ҳаҷман ҳоло худатро нигоҳ дошта тавониста истодаи ҳоло оиди нигоҳ доштани зебоӣ. Ҳар гуна занҳо ҳар гуна усул доранд, яъне методҳои махсуси нигоҳдории зебоӣ аст, ҷавон мондан аст. дорӣ ягон сирри зебоӣ? Сир надорам. Ман фикр мекунам, агар ороишотро камтар кунӣ, хело зиёдтар метавонӣ ҷавонии рӯятро. ороишотро камтар кардан лозим аст. Бале, ман фикр мекунам, бале. ороишотро камтар кардан лозим аст. Аз мейкап камтар истифода бурдан дар хона. ин акнун бисёри нафаро мефаҳмам ки масалан аз 1 килограмм камтар, 300 грамм, 200 грамм занҳои меҳрубони мо, ман барошон мегӯям ки камтар истифода кардан лозим аст. Бале маҳсулотҳои рангубор куниро камтар истифода бурдан дар кор аст. Фикри манам ҳамин аст. мо қариб ки реза кардем. Қариб ки ман бояд чӣ кор кунам? Шумо метавонед ман фаҳмидам аллакай чӣ кор мекунам. ман ин тобаро гирифта. бале. Чӣ кор кардем? Мегӯям дар алови баланд, не дар алови каме пастар. Пастар. Бале, метавонед пастар кунед. мо пастар мекунем онро. алоби пастар мондем мо аллакай. беҳтарин. акнун равған илова намудан лозим аст. ё лозим нест? Каме гарм шавад. каме гарм шавад. камтар гарм шавад. ман аллакай мегӯям ки мо тафдунро каме пештар фаъол намудем. ба фикрам аллакай гарм аст ва метавонем ки илова кунем. бале равғанро. Бале, метавонед. чӣ миқдор равған бояд илова кунам дар ин ҷо? хуш. кифоя? На. хуш. на он қадарам равғани зиёд истифода мешудааст. Бале. акнун
were swaying, but you chose the last one. You deceived me, and you regret it, but it's too late. How can I ever trust you again? I feel like a world's been a victim, and somehow you left me neglected. We found the heart's beat change, babe. You lost to me. ҳафт нафар як нафарро интизор шуда наметавонанд гуфтанду ҳамшираҳои шавқат бе сарҷарроҳ яъне ки хирургии асосӣ ҷарроҳиро оғоз карданд. Бечора бемор. Идома дорад барномаи бо иштиҳод дар телевизиони пойтахт. Имрӯз дар меҳмони мо сарояндаи шӯрадёр шинохта Хуҷаста Мирзовалӣ аст ва мо омода карда истодаем пастаи итолиёвие ки номгузорӣ шудааст. Чӣ буд? Примавера. Дӯстони гироми. Оиди таронаҳои эроние ки ту бисёр онҳоро дӯст медорӣ. Каме намак мекунем. намак мекунем, баъдан ҳарф мезанем дар бораи таронаҳои эронӣ. Баъзе вақт ман аҳамият метиҳам дар бисёр суртҳоят вақте ки тоҷикӣ ҳам мехонем, ман тасаввур мекунам ки кашиши бо эронӣ бале хонда истодаи таронаҳоро. хеле дӯст медорам санъаткорони эрониро. яке аз беҳтарин хонанда ин хонум Гугуш аст ки ман хеле дӯст медорам. он касро ва баъдан эбиро. Ягон таронаи хуби эрониро махсус барои тамошобинони азиз телевизиони пойтахт ва дӯстдорони барномаи бо иштиҳо иҷро мекардӣ хуб мешуд. Боҷону сиркоро ҳам майда кардем. Бале майда мекунем. ҳамроҳ мекунем. каме бадтар ман мегӯям. хоҷозир як ба таври зинда махсус барои тамошобинони азизи мо кадом таронаро иҷро мекунем? як тарона аз хонум Гугуш, оҳанги хеле машҳури хонум Гугушро мехоҳам барои шумо бисароям. оҳанги ғариби ошино. ғариби ошино. бале. болошро пӯшидан лозим нест? не. гӯш мекунем. تو از شهر غریبه بینشونی اومدی، تو با اسب سپید مهربونی اومدی، تو از دشتای دور و جاده های پرغبار برای همصدایی همزبونی اومدی، تو از راه میرسی پر از گرد و غبار، تموم لحظه ها میاد همراه باهات، چه خوبه دیدنت، چه خوبه موندنت، چه خوبه پاک کنم غبارو از تنت، غریب آشنا دوست دارم بیا، میشینم میشمارم روزا و لحظه ها تا برگردی بیای بازم اینجا. بهترین қарсакҳо барои ту махсусан. аҳсан. ин дӯстони гиромӣ саундтреки филми ман интизорам туро любов мая ки ба наздикӣ мебарояд. интизор шавед мегӯям. оиди бо аспи сафед омадани маҳбуб ошиқ ҳарф мезанем. мо оиди ин масъала ки оё Хуҷаста Мирзовалӣ дӯстдошта дорад ё на ҳарф мезанем баъд аз тамошо кардани як навори махсус. мо намегӯем ки кадом тарона, мо мегӯем ки ин тарона дӯстони гиромӣ махсусан дар телевизиони пойтахт бо шакли комилан HD барои шумо пешниҳод мегардад. баъд аз чанд дақиқа боз вомехӯрем. аз назди экранҳои худ дур набошед. раҳмат барои латифа Хуҷаста. ин дӯстони гиромӣ хандаи маҷбурӣ барои буд ки худи ҳозир Хуҷаста барои мо латифа гӯяд. номи латифа ҳам хандовар аст алакай, ман нафаҳмидам. ман фикр мекардам ки борис ба мо мегӯяд латифа. ман дар инҷо латифа чунон бисёр гуфтем алакай латифа намонд рости гап.
барои мин навбати ту аст латифагӯӣ. биёед ба хӯрок мегузарем. ба хӯрок мезанем. Латифа лозим нест. Хӯроки мо мисли латифа нашавад боз аз машин аст ки мо чӣ кор кардем алакай? баъд аз равған гӯштро партофтем. гӯшт каме мулоим шуд аз болояш пиёз ва болғорӣ партофтем. кофтем, каме маҳкам кардем, як 5-10 дақиқа. Беҳтарин. Бале. Баъдан аз болаш помидор. Хуш. Помидор. Пас хунда истода истем. Яъне ки гарм карда истодаем худ ёзӣ. Гарм карда истодаем. Дар он ҷо чи аст? Гӯшти мурғ. Гӯшти мурғ, қаламфури булғорӣ. Қаламфури булғорӣ, помидор, пиёз, сирко. Беҳтарин. Сирко ҳам аллакай мо Ҳозир мо, майда чиқеле ки дебдем реза кардем, онро ҳамроҳ аз ҳама охир баъд аз помидор барои хушбӯ шудани ин таом ҳамроҳ намудем. Беҳтарин. Чанд дақиқа бояд гарм шавад? мекунам як 10 дақиқаи дигар. 10 дақиқаи дигар. Бале. Мо пеш аз оне ки наворитунро тамошо кардем, ба ҳама гуфтем ки оиди муҳаббат ҳарф мезанем, оиди муҳаббат. Ман фикр мекунам ки бемуҳаббат ин ҳаёт ранги дигар мегирад. Бале, дар ҳақиқат ин рангам бошад сафеду сиёҳ. Бале. Мехоҳем донем ки ҳаёти ту чӣ гуна аст? ҳаёти ту рангу ранг аст. Дар он ҷо ҳастанд рангҳои сурх, сабз, сафед. аз ҳама муҳимаш. Бале, ҳаёти ман фикр мекунам рангоранг аст. ҳар рӯз як навигарӣ. як навигарӣ барои мо лозим нест. Барои мо донистан муҳим аст ки масалан барои ту бисёр савол метавонанд ки оиладор ҳастӣ ё ин ки дӯстдошта дорӣ? Ман оиладор нестам. Дӯстдошта надорам. Дӯстдошта надорӣ? Бале. ҳозир мо обро мемонем. Обро барои чӣ? об барои макарон. Барои макарон. Беҳтарин. Мо макарон аллакай дорем. Макаронҳои чӣ гуна бояд гиранд? Макарон бояд дароз бошад. барои спагетти. Обро аз ним камтар мемонем. Аз ним камтар, аллакай мо обро мондем. Дар ин ҷо об аст. Шояд бисёр нафар фикр мекунанд ягон чизи дигар. Не, об аст. Об аст дар ин ҷо. Об бояд муддати муайян гарм шавад. Бале. Ту дар зиндагӣ оптимист ҳастӣ ё ин ки пессимист? Масалан, ягон душворӣ шавад, ту ба онҳо чӣ гуна нигоҳ мекунӣ? Мегӯӣ ки ман ин корро метавонам ки аз удаш бароям, ҳеҷ боки нест. Дар зиндагӣ ҳама мушкилиҳо мешаванд. Ё ин ки баръакс меравӣ ба кунҷи хона гирья карда мешавӣ ки не, фикр мекунам агар ягон ҳолати бад дар зиндагӣ ман шуд, ман дарҳол дӯстонамро ҷамъ мекунам. Дӯстонатро ҷамъ мекунӣ ба хонаатон? Баъдан не, ба хонаам не. Мебароям ягон ҷо. Меравам, бале, кӯшиш мекунем ки хушҳол бошам. Ман фикр мекунам умри мо кӯтоҳ аст. Набояд бо ғаму ғусса онро гузаронем. Ҳамвақт бояд хушҳол бошем. Ту оптимист? Бале. Оптимист. Бигзор доимо чунин бошад. Вақтҳои холигиатро чӣ гуна мегузаронӣ? Тамошо кардани филмҳоро дӯст медорам. Хело филмҳои таърихиро дӯст медорам. Филмҳои таърихӣ? Якчанд сол пеш зиёд филмҳои ҳиндӣ тамошо мекардам. Бале. Актёри дӯстдоштаи ки ту ки аст дар филмҳои ҳиндӣ, Болливуд? Мисли ҳама фикр мекунам Шоҳрухон. Беҳтарин. Бале. Аз занҳо ҳам зиёданд. ҳарф задем моҳиди ҳамаи масъалаҳо ва бори дигар такрор мекунам ман ба ҳамаи тамошобинони телевизиони Пойтахт. Ин аст барномаи Бо иштиҳо. Имрӯз дар меҳмонии мо сарояндаи шинохта Хуҷаста Мирзовалӣ ва мо омода карда истодаем пастаи итолиёвии Примавераро. Мо аллакай то ин ҷониб гуфтем ки чиҳо лозим аст, кадом лавозимотҳо. худи ҳозир оби мо гарм шуда истодааст ки мо бояд спагеттиро ё ин ки макаронҳои дарозро ба дохили ин кунем ва то оне ки оби мо гарм мешавад, мо як навори махсуси Хуҷаста Мирзовалиро бо ҳам тамошо мекунем. Бо мо бошед.
تهی سینه‌اش جان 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 یک دنیا ستاره دارد جان جان یک دنیا ستاره دارد یک دنیا ستاره دارد جان جان یک دنیا ستاره دارد لبش خنده‌ی نور دلش شعله‌ی شور صداش چشم و یادش آهوی جنگلی دور صداش چشم و یادش آهوی جنگلی دور کوها لاله زارن لاله ها بدانن کوها دارن گل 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 آفتاب رو میکنن کوها دارن گل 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 آفتاب رو میکنن سوی کوهستان دلش بدار است که تو گلوگان برو میارد تهی سینه‌اش جان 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 تهی سینه‌اش جان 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 یک دنیا ستاره دارد جان جان یک دنیا ستاره دارد یک دنیا ستاره دارد جان جان یک دنیا ستاره دارد тамошобинони азизи мо то рафт фурсати хӯрокхӯрӣ наздик шуда истодааст. ошхонаи мо дуд бисёр дорад, гармӣ дорад ва пеш аз ҳама хоҳиши хӯрокпазиро кӣ дорад? хуҷаста Мирзовалӣ. бале нақд кунед давомашро. оби мо гарм шуд. оби мо гарм шуд. бале беҳтарин. акнун мо бояд бале. макаронро ворид кунем. ворид мекунем. ворид мекунем макаронро. умуман барои ту хӯрокпазӣ писанд аст ё ин ки не? дар хона кӣ хӯрок мепазад? фақат росташро гуфтан лозим аст. ман ҳам мепазам вале хеле зиёдтар модарам хоҳарам. ман ҳам мепазам вале зиёдтар модарам хоҳарам мепазам. ту кай охирин бор пухта будӣ? аммо аниқ дар ёдат нест ба фикра. як 2 ҳафта пеш 2 ҳафта пеш чӣ пухта будӣ? хӯрок картошка бо гӯшт. ваҳ! бале манам ин хӯрокҳоро метавонам пухта. картошка бирён, гӯшт тухм бирён, бирён. беҳтарин тухм бирён, ҳасибча бирён. кадом хӯрокҳоро пухта метавонем ба ғайр аз пастаи итолиявие ки имрӯз мо пухта истодаем? хомшурбо метавонам. хомшурбо. бале боз баъдан шояд ҳамашро мемондем ё не? кифоя аст? ҳамашро мо немегӯем. бё ҳамашро монем. одамо зиёдтарам дар одамо зиёд нестанд. мубориз меъдааш хуб кор мекунад. боз кадом хӯрокҳоро? хомшурбо, картошка бирён, дигарро гуфтем. хомшурбо. оши палавро метавонӣ пухта? бале метавонам. метавонӣ? бале бале метавонам. чунон поксорона ҷавоб дода истодаӣ ки баъд аз ин ҷавоби ту хулоса баровардан мумкин аст ки агар ялама нашавад. бале метавонад дар даруни нохунак пухта оши палавро. мо аллакай ворид кардем макаронро. як 3-4 дақиқа ин вобаста аз гарм будани об аст. агар об гармтар бошад боз тезтар мепазад. чунон ки оби мо макарон. гармтар буд мо чанд дақиқа як 3 дақиқа барои мо бас аст. 3 дақиқа барои мо Зиёд бас аст. ҳар як инсон орзу дорад аз овони хурдсолӣ то фикр мекунам то охири ҳаёт орзуҳои мо ба итмом намерасанд. вақте ки ба ягон мақсади худ расидем, мақсадамон амалӣ гашт, боз ягон мақсади дигар пайдо мешавад. масалан яке аз орзуҳои асосии давраи кӯдакии ту кадом орзу буд?
сароянда шудам. Сароянда шудам. Як Ман фикр кардам ягон ҷоби хуб мегӯям, ман мехоҳам кайвонаварча онам ягон чиз дигар. Не, аз хурдӣ сароянда шудам. мехостам, бале хеле шавқи зиёд доштам нисбати санъат, нисбати саҳна. Мехостам мухлисои худамро дошта бошам. имрӯзҳо чӣ орзу дорӣ? Ягон орзуи асосӣ ҳаст ки имрӯз гӯӣ ки ту ба амал дароварда нашуда? мехоҳам дар ягон театри хориҷӣ корфаъолият кунам ва ватани азизи худро бурун аз ватан парчамро бе боло бардорӣ. Аз ҳамин лиҳоз оғоҷон беҳтарин. Макарони мо сахт ҷӯшида истодааст. бале фикр мекунам омода шуда. бӯяш омода истодааст. ба машрумам як бале бӯе мезанад ки ин бӯро бешва бӯи боиштиҳо гуфтан мумкин аст. бале каме монд як 5 дақиқаи дигар 5 дақиқаи роки мо дигар тайёр мешавад. бале чӣ чизҳое ҳастанд ки ту мехоҳӣ аз худ кунӣ дар фурсати наздик? Масалан ягон забон омӯхтан мехоҳӣ ё ягон чиз дигар, масалан ё ба ягон ҷо сафар кардан мехоҳӣ? хеле мехоҳам ба сарзамини ҳинд ҳинд равӣ? ҳинд ман барои ман сафар писанд аст вақте ки кунам. ҳиндуҳо бо забони англисӣ гап мезананд ку my brother ки барои ман беҳад писанд ин аст. чизро аҳамият додам. аҳамият додаӣ? бале my brother ки хуҷаште ки беҳтарин ҳарф мезанад, на? Як шеваи махсуси ширини худро доранд. Ба Таҷ-Маҳал рафтани аст? бале ба Таҷ-Маҳал? бале Беҳтарин. мехоҳам. ту дар Таҷ-Маҳал клип Макарони кардан нестиям ба фикр? тайёр шуд. не мо кам манзара дорем дар сарзамини худ хеле зиёданд. аз замони ҳиндустон ҳам хушрӯтар аст. ватандӯст будан дигар чиз аст. Дар асл ту исбот кардӣ ки барои ман на Дубай лозим аст, аз ин орзуятам даст мекашӣ, на Таҷ-Маҳал барои ман лозим аст. бале балки мо меравем дар Панҷакен, дар Бадахшон, дар Хатлон, бисёр ҷойҳо ҳастанд ки метавонем мо дар он ҷо навобардорӣ хеле кунем. манзур хеле табиати сарзамини мо хеле зебо аст. дар ҳақиқатам бале мо аллакай обро рехтем. акнун Бале. бошад фурсати воқеан муносиб, фурсати дер интизор. ман чӣ кор кунам? биё ман Бале, мекапам. давай биё. рафтем. аллакай гармиаш бӯяшам хуб аст. ту бояд фикр мекунам бо соус ғайриоддӣ мешавад. камтар беҳтарин. беҳтарин. камеаш истад. хуб кифояст каме истад. баъд аз обед ҳардумон пагоман туро даъват мекунам. Баъд мехӯрем. соуси мо ки ном дорад ачача. чӣ аст? беҳтарин. хуш. хоб ана соусамонам тайёр шуд. пастаи итолиёвии примавера дар барномаи боиштиҳо аз тарафи кадбону хуҷаста мирзовалӣ махсусан барои ҳар яки шумо. агар инро якҷоя кунем хубтар аст. чӣ гуна якҷоя мекунем? якҷоя мекунем. бояд онро омехта гардам? бале омӯхт. омехта биё биё. хуш. кардам ба ин хӯрока. ман кӯмак кардам ку. ман дар аввал пиёз реза карда будам ё не росташро гӯй фақат? пиёз накардӣ, болғорӣ реза кардӣ. ҳамон ҳамонро реза кардӣ. боз дар ин ҷо ҳамроҳ мекунем мо. боз камтари дигар. ҳамашро ҳамроҳ мекунем. фикр мекунам. бале хуш. хуш. ман умед бар он мебандам ки хӯрок беҳтарам бо иштиҳо менамояд аз намуди зоҳириаш ба пуррагӣ, бо боварӣ. кадом калимаро гӯям? бонисимо. аҳсан. воқеан бо лаззат аст. ман фикр мекунам ки аз удаи таронахонӣ баромадани хуҷаста ҳамамон огоҳ ҳастем ва медонем ки хуҷаста бе ягон мамоният таронаро иҷро мекунад дар жанри опера, дар жанри эстрадавӣ, ҷаз ва дигар жанрҳо. ва имрӯз боз ба як чиз дигар мо иқрор шудем, шоҳид шудем ва ба пуррагӣ комилан метавонам гӯям ки ту кадбону ҳастӣ ва дар ошхонаам пешсаф мебошӣ. аҳсан. ин қарсакҳо махсус барои ту. ташаккур барои тамошобинони мо нест. ман як бор дигар хӯрам. ту дар охир таманниётҳои неки худро барои кулли тамошобинони телевизиони Пойтахт ва махсусан барои дӯстдорони барномаи бо иштиҳо мегӯӣ. ман бошам воқеан бо иштиҳо аст. бо иштиҳоитон ман ба тамоми бинандагони телевизиони Пойтахт HD ва ба кулли
халқи бузурги тоҷик тамоми хушиёи зиндагӣ, хонаи обод, дастархони пур аз нозу неъмат, лабҳои пур аз ханда беҳтарин ва хушбахтиро орзумандам. ва доимо дар дастархони ҳар яке шумо пастаи примавера бошад. Бале. Пастаи примавера ман фикр мекунам бисёри катбонҳо, бисёри духтаракон ва ҳамзамон писаракони хурдтараки мо ки аз синни 16 то 75 сол ҳастанд метавонанд ин дастурамали пастаи итолиёвии примавераро аз барномаи мо дида дар хонашон бипазанд. Бале. барои ҳар яки шумо бурдборӣ саломатӣ хонам, бори дигар хотиррасон мекунам. ин буд барномаи бо иштиҳо. имрӯз дар меҳмони мо буд сарояндаи воқеанам хушовоз бо истеъдод дар жанри опера Хуҷаста Мирзовалӣ. дар охир чӣ мегӯем? доимо хушбахт ва доимо бо иштиҳо бошед. то ҳафтаи оянда. хайр. Зисузи сина кабоба зисили дида пуроба тушами базми касони уман дар оташоба маро қубати ҳаҷри ту беҳтар аз ҳама шодист. ту роҳати дигарон башад ки ман дар азобам. ба дигарон ман шино, ба ҷони ман мазан оташ. маро масоз ки ман хонер оташи ту кабобам, кабобам. агар барои ҳалоки ман аст нозуи тобот, биёву қатл кун эй дун ки мустаҳиқи имшаб ченнел.